با омадомади фасли баҳор ва наврӯзи оламафрӯз марди деҳқон омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ дида то ин ки дар фаровонии бозори истеъмолӣ ва ғанигардонидани дастурхони мардум саҳми худро гузоранд. айни ҳол дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатон кишти пунбадона оғоз гардида хоҷагиҳои пахтакори вилоят мувофиқи дурнамо бояд дар майдони 124500 гектар кишти пунбадонаро гузаронанд ки масоҳати 41000 гектари онро кишти зери плёнка ташкил медиҳад. раиси вилояти Хатон Давлаталӣ Саид зимни сафари кории хеш ба ноҳияи шаҳри Туз аз фаъолияти кишоварзони ҷамъияти деҳотӣ ба номи Талбак Садриддинов шиносоӣ намуд. иттилоъ дода шуд ки дар ҷамъияти мазкур хоҷагии деҳқонӣ Исмоили Сомонӣ яке аз хоҷагиҳои намунавӣ маҳсуб ёфта дорои 4 гектар замини корами обӣ мебошад. самти асосии хоҷагидорон пахтакорӣ маҳсуб ёфта имсол дар масоҳати 3 гектару 90 сотихи кишти пунбадонаи зери плёнкаро ба роҳ мемонанд. бо иштироки раиси вилоят ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва кишоварзон дар хоҷагии мазкур бо умеди фаровонии ҳосили пахта ба кишти зери плёнка оғоз намуданд. айни ҳол дар ҳамаи хоҷагиҳои ҳудуди ҷамъият кишти пунбадона бо маром идома дорад. бо мақсади гирифтани ҳосили баланди кишти пунбадона имсол аз навъҳои тухмии серҳосили ба иқлим истифода бурда то ин ки ҳосилнокии пахтаро қиёс ба соли гузашта зиёд намоянд. дар хоҷагии мазкур бояд дар майдони 210 гектар кишти зери плёнка гузаронида шавад. бо мақсади гирифтани ҳосили дилихоҳи кишти зери плёнка бо тавсияи олимону мутахассисон аз нави тухмии дӯстӣ истифода бурда интизории онро доранд ки имсол ҳосили дилихоҳи ин нави тухмиро ба даст оварда дар таъмини корхонаҳои коркарди пахта бо ашёи хом саҳми арзандаи худро гузоранд. саҳмдорони хоҷагӣ бо тавсияи олимону мутахассисон аз нави тухмии дӯстӣ истифода бурда мақсаду маром доранд ки дар рӯзҳои наздик кишти пунбадонаро ба анҷом расонанд. طبق دستور سپرشوی پیشوای معظم ملت جناب والی محترم امامعلی رحمان کشاورزان ناحیه شهرتوز اقدام گرفتند که زمین‌های کرم آبی را ثمرناک استفاده برند که تا 3 حاصل به دست بیارند. در حدود ناحیه شهرتوز طبق نقشه در میدان 8041 گکتار کشتی زراعتی گذرانده میشد که در میدان 5560 گکتار کشتی پنبه‌دانه از آن 1500 گکتار کشتی زیر پلونکا گذرانده میشد. ما نیت داریم که کشتی پنبه‌دانه رو در مهلت‌های معین شده به انجام رسانیم و حاصل دلخواه به دست بیاریم و از عهده نقشه سربلندانه برآییم. ҳамчунин раиси вилоят дар ҷамъияти деҳоти тоҷирон аз фаъолияти кишоварзони ҷамъияти мазкур дидан намуд. иттилоъ дода шуд ки аҳлизаҳмати хоҷагиҳои пахтакор дар кишти пунбадона бо тавсияи олимону мутахассисон аз нави тухмии флеш, мая, эдеса ва нави чинӣ истифода мебаранд. зеро таҷрибаи деҳқонон нишон дод ки ин нави тухмиҳо ба иқлим ва заминҳои ин мавзеъ мутобиқ буда ҳосили дилхоҳ низ медиҳад. раиси вилоят Давлаталӣ Саид ба масъулини раисияти кишоварзии ноҳия дастур доданд ки дар вақти кишти пунбадона ҳатман навъҳои хусифати серҳосили ба иқлим мутобиқ ва дорои сертификат доштаро истифода намоянд то ин ки деҳқонон аз дони киштаашон ҳосили дилихоҳи хешро ба даст биёранд. дар хоҷагии деҳқонӣ Эргаш Бобоқулов раиси вилоят бо масъулини ноҳия ба кишти пунбадона оғоз бахшиданд. зикр гардид ки хоҷагии мазкур дорои зиёда аз 5 гектар замини корами обӣ буда имсол дар майдон 4 гектари он кишти зери плёнкаро ба роҳ хоҳанд монд. ҳадаф аз истифодаи кишти зери плёнка ин пеш аз ҳама афзун намудани истеҳсоли пахта ва таъмин намудани корхонаҳои коркарди пахта бо ашёи хоми саноатӣ мебошад. дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти тоҷдорони ноҳияи шаҳртӯз замини корам ҳамагӣ 5802 гектар мебошад. аз вай 10912 гектараш корам ҳисобида аз ҳамон 1912 гектараш пахта мебошад. ин дурнамои ҳукумати ҷумҳурӣ тасдиқ намудааст. 467 хоҷагии мо дар пахтакорӣ машғул мебошад. дар ҳамин шаби рӯзда дар ҷамъияти деҳоти тоҷдорон 322 гектар кишти зери плёнка гузаронда мешавад. соли равон хоҷагиҳои пахтакори ноҳияи шаҳри Туз тасмим гирифтанд ки дар майдони 1500 гектар кишти зери плёнкаро ба роҳ монанд. бо тавсияи олимону мутахассисони соҳа ин усули кишт аз манфиат холӣ набуда пеш аз ҳама қувваи қобили меҳнат сарфа гардида намнокии замин зичии ниёлҳо нигоҳ дошта мешавад. хоҷагидорон дар муҳлати маншуда агар кишти зери плёнкаро ба анҷом расонанд метавонанд ҳосили дилхоҳи онро ба даст биёранд. кишоварзони ноҳияи шаҳри Туз аз обу ҳавои мусоиди фасли баҳор самаранок истифода бурда ният доранд ки кишти зироатҳои кишоварзӣ
аз ҷумла пунбадонаро дар муҳлати меъёншуда ба анҷом расонанд. холимруди ниёзӣ ғайрушоҳимардон намозали эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи шаҳри Туз.